Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза навори мо сар мешавад аз ҳамин коридани анамихел укроп, зелёни лук. Хостам ба ҳаминҳо укроп, зелёни лук корам. ани гули вай буд. шавҳарам барои день матери оварда буданд. гулаш қоқ шуд, партофта буданд. ин дутаро аз ашан харида омадам. хок пур мекунем, баъдан тухмҳоро мекашем. ду пакет яхел буд. бисёр бошадам, хостам дар якта андозам дӯстон. инаш ба яктаи ин мензам, инаш ба якташа, чунки ин ду намуд аст дӯстон. این پاکت رو نشونم. Добавляешь пускамтар хоп мекашем. ана хоб пошидем. накнем камтар об мепошем. акнун баромадани инҳоро мунтазир мешим, ки дар муддати чанд рӯз мебарояд. умедворам ки укроп, зелёни лук мебарояд. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. раҳмат ки дастгирӣ мекунед дӯстон. худованд ёру мададгоратон.